ассалому алайкум бардуи азиз, ҳама каса созен тинҷаин саломатиётон хубай вақтотон хушай. имрӯз бардуи азиз числа 18 июли соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 120 сомонӣ. дар имрӯза видео дӯстони азиз мошинҳое ҳастае ки анаоз ма гап мезанам. Mercedes Zaychik, Toyota Vitz, Mazda 3, Opel Sedan, Opel Vectra S, Mercedes Sechka, Opel Caravan электромобил ҳастае бардуи азиз. хулоса як видеои беҳтарини мошинҳои арзон ҳастае. хазиқи видео ҳамие ки як мошини бардуи азиз 14000 сомониш мега. бардуи гариб шумо метавонед ки як мошини арзона 116000 рублда бихарен. дар видео бардуи азиз лайк монен, касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен, ки мисол подписатсия кардагӣ бошен видеои ма шумода мерава. бардуи азиз мегзарем ба якум эълони имрӯза, ки бо диққат гӯш кунен. дӯстони азиз, Mercedes Zaychik будай соли баромадаш 1998 сол, сӯзишвориш бензин, абъём мотораш дай, коробкаш механика. дӯстони азиз, Mercedes Zaychik солиш яъне ки 1998, мошинча тозаи хушрӯ, бензини холӣ, мотораш дай, коробкаш механика. чӣ хеле ки гуфтем? дӯстони азиз, ҳуҷҷатош як моҳи дига мондагиай, балонош напанавай. дӯстони азиз, диска балон мақсад ҳамаш қоидави нав кардагӣ, хадавоишам тенҷай, 4 та дар электропакет, сиделниё лифт дорад. дӯстони азиз, ин мошин хулоса мошини раисия. хитон медонем ки мошина мегири бардуи азиз, фақат ҳай мекунӣ, ягон камбудӣ надора. бардуи азиз, ами мошинда то Россияра гарантӣ метавон мега соҳибаш. марҳамат бардуи азиз, даруни салона тамошо кунед. на ана 4 та электропакет, сиделниё лифт, коробкаш механика. дӯстони азиз, салоншам тозаи хушрӯ, чухолакҳои навзадагӣ. бардуи азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки пешина Қурғонтепада қарор дорад мошин. нархи мошин 40000 сомонӣ мега. нигоҳ кунед чӣ хел арзон гуфтеса. якада срочни пул дар корай 40000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагиам. номерои телефони яка WhatsApp дора, занг бизанед, бо арзон мекуна. дӯстони азиз, ин мошина мегирӣ, аёдот мебарояд ки кай заправка рафта будам, барое ки гарени камрасходае. бардуи азиз, Toyota Vitz соли баромадаш 2001, сӯзишвориш бензин, мотораш як будай, камрасход. коробкаш бардуи азиз автоматай, балонош нав, 4 дар электропакет, печка консонер дора, хадавоиша нав кардагиан, ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунанд. дӯстони азиз, марҳамат на, ин мошина мегири 8 марда ягон казда падаркаш мекунӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархи мошина гуфта ки 42000 сомонӣ бугӯ. 42000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагим. номерои телефони яка кор мекунад, дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. харидорои аниқ занг бизанед. бадруи азиз, мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. лайкҳоро аётон набурорӣ накишеронар. лайка биҷихем барои меҳнатҳои мо. дӯстони азиз, мошине десен Mazda 3 будай, соли баромадаш 2007, сӯзишвориш бензин кор мекардай. сӯзишвориш мисол гази бензин, ана гази евро 4 доштаи. дӯстони азиз, мотораш дай, коробкаш механика, ана ҳуҷҷатош то моҳи январа. дӯстони азиз, ҳуҷҷат доштаи, балонош 80%, хадавоиш созай. дӯстони азиз, касе ки бардуи азиз мошина намедона, ин мошин Mazda 3 2007 сол. мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, пешина Кӯйбеш. нархи мошин 65000 сомонӣ. ина бардуи азиз, чӣ хел мошини арзон, 65000 сомонӣ будай нархеш. номерои телефони яка ҳастаи, дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора, занг бизанем, мегӯянд ки номерои канали Савдо ТВ гирифтам, ба шумо арзон мекуна. бо мошинча хушрӯ будай, не ки пул мешид ҳози худо мехаридимаш да. бардуи азиз, мошинчаи арзони хушрӯ гӯш кунед. Opel Sedan, яъне ки Opel Astra F дар кузофи Sedan, соли баромадаш 1993 сол будай. сӯзишвориш бензин газ кор мекунад. бензин газ дора мега, мотораш 1.6 литр, коробкаш механика, балонош 40%, хадавоиш 100%, моторшам 100%. дӯстони азиз, балонош фақат 40% будай. хай мисол
форат балон мекунӣ, на форат ҳам хеле мегардӣ. ҳуҷҷат надора, бардуи азиз, нархша 14,000 сомонӣ мега. Мошин дар ноҳияи Файзобод бардуи азиз, нархш чӣ хеле гуфтам 14,000 сомонӣ. Ва соҳиби мошин гуфтагие ки ягон Астраҷи караван боша болои пул метун мега. Марҳамат бардуи азиз, ягон кас мисол Астраҷи караван дошта бошен, не мошина қабул мекунем, болои шумо да сум метаҳа. номерои телефон яка ҳастай, занг бизанед. бардуи азиз, Opel Vectra S, Opel Vectra S соли баромадаш 2003, сӯзишвориш газ бензин кор мекунад, мотораш DVD, коробкаш механика, балонош 80%, хадавоиш мега 100%, ҳуҷҷатош 1 сола, утилизатсиярам дора. бардуи азиз, мошин қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, яъне ки пешина номаш Ленинский район, нархи мошин 35,000 сомонӣ. марҳамат бардуи азиз, ина мошинчаи беҳтарина айдаст натен. дар ноҳияи Рӯдакӣ, пешина Ленинский район, 35,000 сомонӣ нархш бидай. номерои телефон яка ҳастед, суни азиз, занг бизанед, масъалаи сумаш қатӣ бо арзон мекуна. ҳуҷҷат, утилизатсия бардуи азиз ҳама чира дора. занг бизанед, маслиҳат кунед. бардуи азиз, Мерседес Сечка соли баромадаш 1995, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, моторош 1,8 литр, коробкаш механика. гӯш мекунем соҳиби мошин чӣ гуфтагие. бардуи азиз, соҳиби мошин гуфтагие ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, абъём нишкардагием газ бензин кор мекунад, мотор, коробка, хадавоиш созай, мошин задагӣ пусудагӣ надоштаи, балонош ана созай. суни азиз, аккумуляторшам навай, люк, электропакет, сентр замок дора. хулоса бардуи азиз, мошина мегирӣ, ҳай мекунӣ, дастсрочно фурӯхта мешавад. суни азиз, харидории аниқ числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар боша, ба занг бизанем. срочни фурӯшӣ мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 37,000 сомонӣ мега. 37,000 сомонӣ. на числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар боша, занг бизанен. касе дар видеои ма дер меравад, суни азиз, подписатсия кунед, ки ки ма видео кардам, шумо да мисол видеои ма шумо да меравад. барои бардуи азиз, числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар боша, ҳам якада занг бизанед. дӯстони азиз, Opel Astra F дар кузофи караван, яъне ки универсал, дӯстони азиз, караван будай. соли баромадаш 1997, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, моторош 1,6 литр, коробкаш механика. соҳиби мошин гуфтагие ки ана газ бензин кор мекунад, радной рамаи хичай, ҳамаш бардуи азиз соз будай. рамаш хичай, мисол чашкаи хичай мега савдо мешавад, яъне ки бо арзон мешидай. бардуи азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 30,000 сомонӣ мега. 30,000 сомонӣ, солаш 97. бардуи азиз, харидорои аниқ числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар боша, занг бизанен, Opel Caravana бихарен. 30,000 сомон, мошин дар шаҳри Душанбе. бардуи азиз, як мошини замонавӣ 2024 BID ED соли баромадаш 2024 электромобил эдисони азиз, ана коробкаш автоматай. соҳиби мошин гуфтагие ки озӣ гӯш кунем. бардуи азиз, соҳиби мошин чӣ гуфтагие, маълумотша гап мезанам. соҳиби мошин маълумот додагие ки модел бардуи азиз BID ED истеҳсоли Хитой, комплектатсияш ана комфорт будай, солаш 2024 эдисони азиз, запас ходаш 405, пробегаш 0, мошин навай, аккумуляторш 100%, рангаш сафед, ана электромобиле бардуи азиз, состояниш пачка, се режим дора: эко, спорт, комфорт. бардуи азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 140,000 сомон мега, таргават мекунад. ханам хеле бардуи азиз, апашко, хоҳаро, ако, додаро, бародарои ғариб, нам хеле буд видеои имрӯза. аз ки ҷое ки мошинакҳои арзон рӯӣ кардан, ҳаракат кардам барои шуморо якта ба якта нархҳошона гуфтам. фикр мекунам ки хеле нархҳои соз буд. ака маъқул шид нашид, барои дастгирӣ кардани бародари тоҷиктон Савдо ТВ дона лайки бепала биҷиқем ва касе дар канали мо меҳмоне, форатон ки видеоҳои ма шумо да браво бардуи азиз, мақсад мошинхари аниқ бошен ё хонахар бошен, дар ҳамин канал подписатсия кунед. суни азиз, ин канал фақат мошинҳои арзон мепартоем.
агар касере мефура ки мисол ана хонаҳои арзон тамошо кунам, канали Савдо Теҷеро бизанед дар поиск, Савдо Теҷе бизанед, дар ӯ канал хонаҳои арзон мепартоем, дар ин канал мошинҳои арзон. дӯстони азиз, барои дастгирии мо як дона лайки бепла бичхенчхеле ки гуфтем, ва ягон кас замин, хона, квартира, мошин дошта бошен, нами рақамҳои десен дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидоро дар видеои оянда рекламаш мекунем. чизе ки барои реклама дорен дар мо рӯй кунед. Хаяк.